салом дӯстони азиз, распродажа духтара олям давом дорад. Ки 150 сомонӣ худо мехарен даҷа 50 сомония духтара бандам ко ина чизои 10 сомонашон духтара одам камтар бисёрай кӯшиш карда навор кардастам тонаво диден жемпирчако 10 сомон бес ҳум борем свитерчаҳо хулас ҳама боракои хушрӯки тоза ҳакан 10 сомонӣ мебирҷоядин 30 сомон бирҷояд хушрӯй 50 сомон да 50 сомон ҳеч кай хариди чиз наметия ғав сак барои бачаҳои калони синфи 9-10 хонда ина духтаро пижамо ҳастай ҳама размерора доранд 11 дароза подвал рост мефроен мо чизои 10 сомонашон духтаро гуфте най наздик нишонте най наздик нишон метием 10 сомони жемпирчаҳо фатачако хулоса беҳад бисёрай жемпирчако 10 сомонӣ 11 дароза тарафи тилобозор подвал рост мефроен анҷа распродажа аксия 10 сомон ҳам хиёдам бисёра ки ҳама ҷошо навор карда наметавонам